Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳу. Бародаром Абдуғафур Ҳусайнов, канали Тоҷдорон. Имрӯз як ҳодиса шид. Рости гап абед дабдем. Ай офис зан задан як бародари тоҷик ДТП мекунад. Ман ҳозир нишон метавам полностью. Хеле ки дидесен, ақиби Нисан да мезанад бародари тоҷик. Примерно дар ӯ ҷа мешавад ДТП. Нисан омада дар ақиби Шкода мезанад. Так. Ин аҳа. Состояние машин бародаро ман нигоҳ кардам. Примерно айдаром, мисол то, что бампер шикастаги, фар, капот, ана крило. Ну плюс-минус агар штрафш кат шавад, мумкин порядка 200 000 шавад. Бо намедонам, иншолло ку мебинем чӣ мешавад. Ҳозир ман ҳаракат карда бо ҳамроҳи додар ҳамин ҷай ҳазор ки розӣ шид, гуфт ака 100% хато кардем, дигаро да дард шава, гуфт ман гап мезанам, микрофон додемаш. Примерно я порядка 200 000 возможно штрафи машин шавад, лекин бо ҷай як моменти дигае ки мода каршеринг зан зад, нафаҳмид ки мисол ман омадагим, хиёл кард ки кати ҳами додар гап зеста, хиста уже зурӣ кардеста буд ки машина обратно бронировать кунен, чтобы ай картатон сум снимат кардан бигира то вақти ремонт шидана. Хоб ман намондум, махшу гап задам, фаҳмондум ва ҳозир ҳаракат мекунем полностью процесси ДТП, садама, оформление ГАИ, уголовка, ёки мисол страховка дига чизора ман чени мефаҳмидагим, иншолло ба ҳамроҳи додар мефаҳмонем, а? Иншалло, бале иншалло. Ҷеки чанд? Рафтем, гап мезанем. Нигоҳ кунем бародаро, ман ҳозир ана коротка бошад, ҳаракат мекунам, ана фаҳмонам. Дар ҳолате ки шумо ДТП садамада дучор мешавед, чӣ бояд кард? Дар кадом ҳолат мисол правара лишад мекунанд, дар кадом ҳолат уголовка мешавад ва дар кадом ҳолат шумо бояд сум тиҳен ё не. Ситуатсия чӣ калай бародаром? Дар ҳолате ки шумо садамада дучор мешавед, фарқият надорад. Шумо машини хитон даен, машини мисол каршеринг астаед, такси астаед, доставка ва дигару дигар, дар бисёр ҳолат 80-90% қариб мардум фақат ОСАГО катӣ мегарданд. Страховка ОСАГО ин дар ҳолати ДТП садама фақат як машина соз мекунад, ин машине ки шумо мезанед. Агар кӯчагӣ гирем, машине ки шумо шата мехӯранд, ҳамун машина соз мекунад. А машини хитона шумо бояд хитон соз кунед. Агар страховка каска бошад, каска ҳам машини шуморо соз мекунад, ҳам машини вай одама. Дар ҳама ҳолат фарқият надорад. Шумо боз мегум каршеринг, делимобил мисол ёки вай таксиву доставкаву машини хитон фарқият надорад. Дар ҳолате ки шумо дар садама дучор мешавед, бародаро, худо нишон натиҳад. Мебинед камера неста, меген мегрезен мерен, ёки мебинед маслиҳат мекунед без записка кати ҳамун ронанда мезанен мерен. Скрытие от места ДТП уже лишение прав мешавад, бародаро. Аз ҷои ДТП рафтан уже лишение прав мешавад. Илтимос дар ҳолате ки худо нишон натиҳад, як ДТП, як садама мешавад, я урӯз касе набошад шид, вақте ки дар ҷош маслиҳат карден, серавно як расписка, як записка, як чи гиред ки мисол вай претензия надорад, чунки бисёр ҳолатода ман аҳамият додам, вақте ки даже маслиҳат мекунанд, серавно урус заявление менависад. Мешавади хеле урус не тоҷик ҳам мекунад хеле. ҳозир бисёр чира ай тоҷико битарсен. Барои ҳамин илтимос бародаро эҳтиёт бошед дар ҳолате ки шумо ДТП мекунед. Масъалаи уголовка шудан и дар ҳолате ки худо нишон натиҳад, средняя тяжести мисол ягон авария безе мекунед, одам состояние вазнинда мешавад, уголовка гирифта мешавад, одам бимра мисол по неосторожности уголовка гирифта мешавад. Илтимоси калон эҳтиёт бошед. Мо дуо мекунем ки Аллоҳ ҳама вақт бародарои мусулмону бародарои тоҷик, ғарибу тоҷикистон фарқият надорад, маҷуда дар паноҳаш нигоҳ дора бародаро, чунки ронанда будан, ҳай кардан хитон прекрасно медонед чӣ хеле душвор аст бародаро. Хоб имрӯза ҳолате ки додармон ғалтид, ман ҳаракат мекунам ки ягон чӣ буфаҳмонем шумода. Ман ҳазор раҳмат ки додарам розӣ шид, барои ки ҳар кас розӣ намеша ба навор, чунки бисёр ҳолатода мардуми мо нағз мебинанда, комментария мекунанд, ба ҳақорат мекунанд, беҳақорат дар кор нест. Дар кор нест. Якум ки хитона гунаҳгор мекунед, дуюм ҳар як одаме ки комментария шуморо мехонад бо як бора гунаҳгор ҳам шумо мешавед, ҳам вай бо вай мехеза ягон шуморо ҳақорат мекунад. Шумо нигоҳ кунед наоборот ки мисол додар алҳамдулилло ки худаш соз саломат мисол 100% хай ДТП кард, с кем не бывает. Зато аи чиз дигаро иншолло дарс мешавад ва гиред ба шиносотон ёру рафиқу бародарое ки каршеринг катӣ мегарданд равон кунед ба ҳамо. удалит кунед, каршеринг катӣ нагарден. ҳозир мумкин шумо мегӯед ки хайнао авария када ба мо удалит кунед. ман шумо да мефаҳмонам, ман 10-15 бор дар ин масъала чанд сола шуд видео мекунам.
бародару каршеринга удалид ки ай кадом сабаб ай сабабе ки штрафи ки мисол ам ДТП ки мекини 10,000 20,000 сод шава 100,000 мегам оз нами ҳолати амира ман оценка кардам 150,000 мумкин шавад ё ки максимум штрафош ки 200 мумкин 400-500,000 зарҷач мекунанд ки медона мисол когда как бад бошад бародарое ки дар ҳолати ДТП садама дучор шуден каршеринг кардед илтимос бетараф набошен хитонай ёро рафиқтонай бародаротонай ҳамин ҳодиса даштаги комментария данависен дигаро да дард шавад ё не кудута сухан ки дудар ки ман як галавози вай кардам ана чӣ хел шуд ДТП шуд ва барои бародаро чӣ мегӯй? Ассалому алейкум ака пешакӣ. Алейкум салом я дигар. Хош. Ака ай кор буромадем ака. омадем мақсад гуфтем ки ба автобус намерем мошин хитм ярем. омадем мекардем каршеринга шитем буромадем қариб ем 3-4 километр инҷа қариб мекунем. буромадем мақсад трассада буромадем. ай рӯи 60 ё 70 будам зиёд ака 60 боло буд. омадем пеш светофор буд ва юсала ман дистанция нагирифтам ака. خیلی خطیب بیاد سه کارگر موندیم مثلا خطیب سه جورا امروز که بلند خیلی به عقلی ده الله رحم کنه امروز که بلند ریش موندگی خیلی ایستون من خیلی اشپی نکردم دیگه فکرم تو امروز اصلا اشپی نکردم زدی؟ زد بله الحمدلله باتن دیگه و شکر سلامتی خوبه ان شاء الله ما ماشین پیشکی من زدم و در پیش وای ماشین بوده زده کمتر وای خطیده ما میسالگی اینجا ولی انشاءالله با دارش میبینیم چی میشه خیر است حرکت کنین самое главное که ای همه چیز برادرو درس گیریم ошибка хатоги дар ҳаёт ин хуб аст дар кадом ҳолат дар ҳолате ки шумо такрор намекунед бародаро да яъне як бор ду бор но это боли мени боли вайда да мисол ман худам лично бисёр ДТП кардагим бисёр садама кардагим сахай кардагим ягон ҷои зуриш неста чанд бародароро мо аз даст додем чӣ кале ки мегӯянд инна лиллаҳи ва инна илайҳи раҷиун бародаро илтимос зарурiyam эҳтиёт бошен дар масъалаи ДТП дар масъалаи садама каршеринг ва дигар роҳҳо ана боз як бор дигар як чиз дигара ман ба қайд мегирам дар охир вақтҳои охир рейду проверкаҳо хеле зиёдам бародаро не толка дар москва дар тамоми шаҳрҳои россия ҳодисае ки моҳи март шуд бисёритон прекрасно медонен рейду проверкаҳо зиёд шудагӣ чашми дидан мардума надоранд бале фаҳмидан дар кораи бародаро бисёр ҳолата айби худмонам дар ҳақиқатан ҳастаи бародаро чӣ хеле ки ман дар инстаграм видеоро мондум дар телеграм бародаро ман ссилкаи телеграма дар сообщение дар комментария прикрепит мекунам дар омада подписатсия кунед унҷа ман бисёр маълумотҳоро мепартом чӣ хел бародарои тоҷик дар ана тюмен футбол бозӣ мекунанд шаҳрвандои рус меоянд провотсировать мекунанд ба навор мегиранд ҷанг гуфта ҳаргав меган ягон гап мешавада хай ҳақоратча мешаванд тоҷику кати чира дар назар дорам ман намегӯям шумо нарем футбол бозӣ накунед не бозӣ кунем бародаро бозӣ кунем но алҳамдулиллоҳ ҳамамон бачаҳои калону возможност дорем тим боле ки дар футбол 15-20 нафар как минимум 10 нафар точно бозӣ мекунад барои ки чанд команда карданд дар кора чанд пул меравад ам 300-400 рубли ё ки 500 рубли майли намепартои меравад зато як пуле аз ҷойбота аренда мегирӣ зато бозӣ мекунӣ ба сари баланку попробовать кунай як таштра як чӣ бугад ту пул додагӣ бародар ва конечно дар ин ҳолат ва ё провотсировать мекунанд илтимос ҳамин чизҳоро сахт ба назар бигирен эҳтиёт бошен дар масъалаи каршеринг палибон мувози пайдо мешавад бародарое ки гап мезанед мегӯянд эй намо ай кадаем солош кати ягон чӣ нашуда худо мегӯмо ки ягон чӣ нашавад бародаро бовар кунед агар но ҳамон рӯзе ки ғалтиден дар ҳамин хел ҳодиса баъд мефаҳмед чунки каршеринги делимобил 90% шумо чиз мекунам гарантия метавонам ки мардума фреб мекунанд 90% даже зиёд барои чӣ ки шумораи бародарое ки ба мо муроҷиат кардан беҳисобанд як ДТП ки мекунад 20,000 штрафа бошад 100,000 мекунад 80,000 мекунанд ё ки инами основное чизе ки ман ҳозир дар давоми видео мемонам бинед вай мекунад гап мезанад ки мисол дар ҳолате ки шумо садама даштиден дучор шуден то мошина соз кардана шумо бояд пули аренда ратиен ана шумо тасаввур кунед мошин як моҳ соз мешавад 2 моҳ соз мешавад дори возможности пул додан надорем бародаро барои ҳамон эҳтиёт бошед мо хай гаёра жда дорем ҳозир гаӣ меояд кормандои мисол каршеринг меояд иншоалло хай афори мекунем ба майда
меравем. бовар кунед агар бародаро и эҳсосиёте ки ман ҳозе ҳис кардестам сухан кати ба шумо расонда наметавонам ва боварӣ дорам ки алҳамдулилло шумораи шермардамон хеле зиёданд медонанд чӣ хел ҳиссиёт меша вақте дасти як бародар як модар як апа як ховара мегирӣ тим боле дар ғарибӣ фарқият надорад нони пули сухани совету дигару дигар вақте дили як бародараш шод кардӣ чӣ хел хурсанд мешаи одам ҳози ҳамин хел ситуатсия шед бародаро ки ман субҳаналло инам хел энергия кати рафтестам майда офис иншоалло ки хай ака абед мекунам абед накардам бародаро соат ина хай 5-6 шид ягон ҷои вайш нестай омадем ана мошина махадам примерно 200,000 гуфтам дар аввали видеом аста 150-200,000 да ремонт мешавад додар виноватай по-любому бояд суматия каршеринг омад 270 чанд ҳазор оценит кард задем 100 чанд ҳазор шид 100 чанд гуфтам хеле гуфт бо хай задем 90,000 кардем 90,000 ёрдам додам бародарода мақсад додарда кадомшинос равон кард платит кард ина майда хона рафтестама мақсад чӣ хел хурсанд шид чӣ хел раҳмат гуфт чӣ хел дуо кард мисол ба умед нигоҳ кард хай ами единственное ки номер надодам додарҷон мумкин тамошодори бахшиш номер дода наметавонам ман илтимос мана дуруст фаҳмед бисёриҳо ам менависанд комментарияда алҳамдулилло шумораи шумо хеле зиёда бародаро ама хадам тоқай чени айдасмо малагира кардестам вай кардестам ҳазор раҳмат барои дастгиритон боз як бори дигар ҳазор раҳмат барои суханои хуб додарҷон тида як бори дигар далши эҳтиёт кунед зарурiyum боқӣ дар панои алло бошед алло нигаҳбонтон ассалому алайкум.